шабнами Сурайё, примадоннаи саҳнаи тоҷик, мардуми Тоҷикистонро бо фарорасии соли нави 2020 муборакбод гуфт. Салом бинандагони Хабар ТГ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. ӯ дар саҳифааш дар Инстаграм ба ҳамагон дар соли навин сиҳатӣ, саломатӣ ва лаҳзаҳои ширини ҳаётро таманно кардааст. ва чӣ хеле ки мебинед, шуморо бо соли нав муборакбод мегӯям ва таманно мекунам ки ҳар яки шумо ҳамон мӯъҷизаеро ки интизоред дарёбед. орзу мекунам ки ҳамаи мо сиҳату саломат бошем ва ба кори дӯстдоштаамон машғул шавем. бароятон ба ҳадафҳо расиданро таманно мекунам, навиштааст Шабнами Сурайё дар саҳифааш дар Инстаграм. ёддошт мешавем ки пештар Сурайё Қосим ва базми ситорасезии дай пеш Шабнаму Фарзона омада буд. дар поёни баромадаш примадонна Сурайё Қосимова барои иштирок накардани духтаронаш дар маҳфили солинавӣ ситораҳои санъат узр хоста аз иштирок накардани духтаронаш ба рӯзномагарон гуфт. Шабнам бемор аст. Фарзонаи Хуршед аз рӯи гуфти модараш дар сари болини хоҳарбузургаш буда Шабнами беморро парасторӣ менамояд. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзе. Шумо чӣ фикр доред дар бораи примадонаи мо Шабнами Сурайё? Ба ӯ чӣ шудааст? Чӣ хел касал шудааст? ҳатман нависед дар комментария.